ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 3 литри простой экономия, коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дӯстон азиз, коробкаш автомата ки 4 диска, 4 балони 80%, салон тоза, родной краска, кондитсионер, электропакет. лекин нагуфтанд ки дубайския мисол гуҷа иша нагуфтанд, аз соҳибашон аниқ када мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 60,000 сомон. ки дӯстони азиз, боз мекард муомила ва савдо дар назди капоти мошин мекунем. мошин ягон расхоча гуфтагӣ нест. мошин мегад 100% тоза. кадоми шумо дар махи Toyota Corolla ки розӣ бошад маромат метавонед ки дар рақамошон занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. шумо агарам хали мошинои майда, мошинои калон, мошинои боркаш ёки хона, замин, квартира ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумот ва суратша дар номери WhatsApp мо рекунен. мо албатта фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 21010 аст ки соли бароишаш 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дӯстон азиз 4 таблонаи средни нормалне ки 60%, 50%, системи соз, 4 дискаҳои худаш, родной краска, намхали типа ранги сиёҳ бақлаҷонски, намхали бардони азиз. хоб мошин мега 100% нашод ҳуҷҷат чиз ягон маълумот нест. мошин фақат мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 10500 сомон ки боз камтар дигар муомила ва савдо дар назди капоти мошин дорад. баъдоне ки дар комментари амхали ВАЗ 21010 суроғ карда буданд, дар комментари маромат ина ба шумо вариантҳои хуб ки мошин хела дасти як одам нагаштага. маромат тамос гирен, бештар маълумотша гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдои намхали Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2004 солае ки бензини холия, объем мотораш 3 литри простой, коробка механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор. мошин 100% мега 4 диска, 4 балонои средни. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош мега нав аст, яъне ки қариб 1 сола ҳуҷҷат дорад. фақат ам як муфтш даме камтар кор дора мега муфт амихе чуда камтар меличовка кор дора мега дига нашуд косметически ягонша косметика намекуне мега. мошин родной краска ҳамаҷош 100%, ягонҷош ягон задаги пусдаги хали надора. бо худ хайхтон аниқ када мегирен. мошин дар шаҳри Исфара қарор дорад. нархаш 34000 сомон. ки дӯстони азиз, боз муомила мекуне мега срочна. дар ноҳияи Исфара тарафи аз Хуҷанд усул мешавад. маромат кадом то ки харидор бошед тамос гирен, бештар маълумоташ аз соҳиби Toyota Corolla гиред. мошини навбатии фурӯшӣ аст баъдон Opel Hatchback аст ки соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 100% 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мега яъне ки хонада мега ховастай. мошин хай ягон камдиша гуфтагӣ нестай. фақат мошин бо нархи арзон фурӯхта мешавад, лекин нархи ахирон шавад бадрон 16000 сомон ки дигар ягон сомон арзон намешавад. аввал мега бо хонагиётон бо оилавӣ маслиҳат кунед мега аниқ кунед, баъд занг зада мега ягон сомон арзон намешавад мега 16000 сомонӣ. мошин ҷои ҷонбароӣ, ҷои ахирон шавад мега. соҳибшон аз шумо илтимос доранд ки беҳуда занг назананд. мошин дар варзоб қарор дорад. нархаш 16000 сомонӣ, дигар арзон намешавад нархи ахиронш. ба кадоми шумо ки ҳамин нархш агар мувофиқ бошад, мошин дар ҳамин ҳолатай, метавонед ки дар рақамо поёмда занг занед, бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайк бепул намонед ва навори моро дар WhatsApp мотон падилса кунед. мошини навбатии фурӯшӣ аст баъдон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван. инам хели свет аст ки British Champagne соли бароишаш 1997 солае ки бензин газ дорад.
объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 таблонаи 70%, 4 та калпакҳои худаш, салоншам тоза, раднои краска, ходовой, мошин мега 100%, камбудиша гуфтагӣ нестанд. фақат мега аз соати 9 саҳар то яъне ки 9 бега ҳамега занг занад. аз шумо хоҳиш дорад ки баъд аз соати 9 шаб яъне ки 21:00 усул занг назанад. аз 9 саҳар то 29 яъне ки шаб. ҳамин хел хоҳиш кардага соҳибшон. мошин дар ноҳияи Сипитамеда қарор дорад. нархаш 26000 сомон. як дӯстони азиз, бо аз 26000 сомонӣ савдо мешавад. яъне ки Сипитамен яъне тарафҳои хуҷанд мешавад, шаҳри Сипитамен ва ноҳияшам мегӯянд. кадомтон ки хайдани бошед, марҳамат караван тоза, номерош транзит, метавонед дигар маълумот пурраша аз рақамҳои поёмида гиред. мошини фурӯшии навбатӣ сабаҳдро ВАЗ 2107 молодёжни ҳастааки соли бароишаш 2004 солаки бензини холия объем мотораш 1.7 литра мега соҳибшон ки 1.7 литри инжектора дӯстони азиз рулш мега гидравлика. коробкаш механикаи мошин мега ягом айб надора мега фақат ҳуҷҷатош яъне тамом шудагааст. дигар маҷбур 100%, 4 таблонаи нормални дар ҳолати корӣ, мотори худаш яъне моторш 100%, дискаҳои аз худаш, мошина яъне ки расходша гуфтагӣ нестанд. дӯстони азиз хай бо хитон аниқада мошин мега 100%, 2004 солаки задагӣ пӯшидагӣ ҷош нест. раднои краска сафед, номерошам ранги номерои мошина ВАЗ 2107. бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила дорад дар назди капоти мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. аз 20000 сомонӣ савдо дорад дар назди капоти мошин. бардони азиз марҳамат. шумо агарам хали мошинои майдаи фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, техника ягон чӣ дошта бошед барои фурӯхт барои реклама, марҳамат роя кунед, фурӯш реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатии сабаҳдор Daewoo Nexia ҳастааки соли бароишаш 2004 солаки мумкин ки узбекский бошад, яъне ки 2004 ба фикри ман узбекия бардорам бохто аниқ кунед. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 литра мега соҳиб 1.5 литри модул, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. нав ходовой кардага, 4 та диска, 4 та баллонои нормали дӯстони азиз ки мошин ҳуҷҷат ходовой баллонош нормали диска ҳамаш ҳастай. раднои краска хай бохтон ани хада мегирен. мошин дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол қарор дорад. нархаш 13000 сомон, яъне ки боз муомила яъне ки арзон мекунад фақат барои одамоне ки наличи сумкати мехаранд. вариантҳои алиши гуфтагӣ нест дӯстони азиз. кадомтон ки марҳамат мехарен тамос гирем, пурра маълумоташа гирем. фақат ҳамин меҳнатҳои моро қадрдониша айто набурем ки мисол лайктон намондан гирем ва имконият бошад ҳамин силкаша дар WhatsApp имотон имконият бошад подлиста кунед, хела кори хуб мешавад. мошини фурӯшии навбатии сабаҳдорон Opel Hatchback ҳастааки Opel Astra F дар кузови Hatchback свети намхали савда соли бароишаш 1996 солаки бензини холия объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега ҳолаташ яъне беҳтарин бардор. 4 та диска, 4 та баллонаи 80%, 90%, салонш тоза, раднои краска, ягон задагӣ пӯшидагӣ надора. мошин 100% мега тоза ҳай, яъне ки ягон яъне расход надорад. мошин дар пойтахти шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомон. як дӯстони азиз, боз яъне савдо ва муомилаи хуб дорад дар назди капоти мошин. 96 сола 30000 сомонӣ мегӯяд, ҳолаташ беҳтарин ай. ва кадоми шумо ки ҳамин Opel Hatchback маҳбуб бошад, марҳамат дар рақамҳои поёмида мегафон дорад. тамос гирен, пурра када маълумоташа гирен. ба шумо чӣ мошине ки дар кор албатта ки нависед, агар ки мо ёфтем, агар ки пешниҳод шид, албатта мошинаи гуфтагии шуморо дар комментара мехонем ва ҷудо карда мемонем. фақат шумо камтар сабр кунед, яъне ки лайкота намонед, дастгирӣ фаромӯш накунед. мо мошинаи гуфтагиро майда када мемонем. мошини фурӯшии навбатии автобаҳдорон ВАЗ 2106 молодёжни ҳастааки соли бароишаш 1976 солаки бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та дискаҳои худаш, 4 та баллонаи средни, хай ҳолатша диск дӯстон яъне ки миёнаи соза мега соҳибшон, яъне камбудиша гуфтагӣ нестай. мошин бо нархи 11000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо мега савдо ҳам дорад. дар назди капот мошин мега 100% заводид мешавад. мега мегири корта рафта буд мекунӣ 100% мерава мебия раднои краска бардорон. хай хитон бо тамос гирифта бо пурра маълумота гирен. дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. 11000 сомонӣ савдоаш то дар назди капоти мошин. ба телефон мошина надида мега савдо накунед бардорон. марҳамат хай хитон агар маҳбуб карда бошед тамос гирифта пурра пурсед.
мошини фурӯшии навбатии баъдро Opel Caravan ҳастае ки Opel Astra F дар кузуфи универсал Caravan соли барои 1997 сола мега соҳиб шуд ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника, просто мошина муоика накарда сурат гирифтан мошин мега хай арзанда мега ҳолати нормали саистани миёнаи соза мегане ки 97 сола. мошина хай як муоика мекана исуси як тозаш мега мошинча 100% сирошра бо нархи арзон мефурӯша мега 16000 сомонӣ бардор мумкин хай ягон меличовка кор дошта барои ки бамперош кам безеб шудага аст хай бо бинин кам мумкин кор дошта бошад не ки арзон нархаш 16000 сомонӣ ки дӯстони азиз нашуд арзон кадан ягон чӣ гуфтам мумкин дар назди капоти мошин арзон кунанд. дар шароитҳои шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 16000 сомон. маромат номерои телефоншон дар поини видео аст. кадомтон ки мехаред маромат тамос гирем пурра маълумотоша аз соҳибашон гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайк мондан фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии садбарро мерседесҳои 190 ҳастае ки соли барои 1990 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунанд. объем моторош 1.8 объемни мега ICH мега моторош мега объемни ICH мондаги мега мошин 100% шудаги. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балонаи 70%, 4 та диска, салон тоза, ҳуҷҷат дорад. нагуфтиян чанқа мошин мега коробкашам 100%, коробкашам ICH мондаги баъд мошин полни худ мега объем никадаги. дӯстоне ки хали мерседесҳо бисёри баъд сироқ мекардан маромад ба шумо вариантҳои хуб хайхтон бубинед ва савдо када гирен. мошин дар шаҳри ҳисори айни ҳол нархаш 30000 сомон ки дӯстони азиз боз муомилаи хуб мекуне мега салон тоза ҳамаш скамекои оригинал кагнадай. камбуди мошин мега надор ҳамаи расходча кадаги ҳастанд. дар шаҳри ҳисор қарор дорад. нархаш 30000 сомон. маромат тамос гирен бо пурра када маълумотча гирен арзон ва савдош дар назди капоти мошин. мошини фурӯшии навбатии сабаъдро Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан соли барои 1990 солае ки бензин газ дорад. объем мотораш 1.5 литра мега соҳиб шуд. коробка механика ҳастае мошин мега дар ҳолати хуби техника мумкин хай кам кор дошта бошад ки мошин радной краскарам хеле хокисарангай 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та диска дорад, 4 та балонаи 60%. салонша нормале мошина мега сирошна сум дар курай бо нархи арзон мефурӯша мега соҳибшон яъне ки 12000 сомонӣ бардор. боз муомила ва савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. мошина хай камбудиша нафта не ки биен айпеш бине мега хай чӣ хел дизайн арзонака мумкин меличовка корам дошта бошад ки 92 солае дар шаҳри бохтар қарор дорад. маромат кадомтон ки Opel Sedan ки харидор бошед маромат тамос гирен пурра маълумотоша аз рақамҳои поёмда гирем. фақат барои одамони харидор аз шумо мега хоҳиш ки беҳуда занг назанед мега соҳибаш агар ки мошин савдо нашуда бошад шумо метавонед яъне савдо карда гирем. хоб дӯстони азиз шумо агар хали мошинои фурӯшӣ яъне ки хона квартира мағоза ягон мошинаи калон техника барои реклама барои фурӯхтан дошта бошед маромат сурат ва маълумотчаро кунед. мо эълон да мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.